минтақаи озоди иқтисодии 5 дар масоҳати умумии 401 гектар таъсис дода шуда, дар он 18 субъекти истеҳсолию хизматрасонӣ ва тиҷоратӣ ба қайд гирифта шудааст, ки то имрӯз 3 тои он ба истеҳсолот шурӯъ намудааст. сабукиҳои андозиву гумрукии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкорону сармоягузорони хориҷиро бештар ҷалб намуда, онҳо тасмим гирифтанд, ки дар ин замина боз даҳҳо корхонаҳои нави саноатӣ бунёд намоянд ва таъсиси ҷойҳои нави кориро бештар ба роҳ монанд. дар доираи эълони солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат, ки он бар рушду пешрафти мамлакат, ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафҳои стратегияи миллӣ аз ҷумла раванди саноаткунонии босуръати кишвар нигаронида шудааст, дар минтақаи озоди иқтисодии 5 аз ҷониби соҳибкорону сармоягузорони дохиливу хориҷӣ якчанд корхонаҳои истеҳсолӣ таъсис дода шуда, дар ин замина ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шудааст. тибқи иттилоъ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ин минтақаи озоди иқтисодӣ дар ҳудуди ноҳияи Ҷайҳун барои бунёди корхонаҳои нави саноатӣ зиёда аз 400 гектар замин ҷудо гардидааст. дар ин мавзеъ аз ҷониби соҳибкорону сармоягузорон бо истифода аз имтиёзҳои муқаррар гардида якчанд корхонаҳои нави саноатӣ бунёд гардидааст, ки соҳибкорон ҷиҳати сол аз сол афзудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ саъю талош доранд. минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар иқтисодиёти ҷумҳурӣ ин як падидаю зуҳуроти нав мебошанд. дар минтақаи озоди иқтисодии 5 имтиёзҳои гумрукӣ ва андозӣ пешбинӣ шудааст, ки ин барои рушду нумӯи субъектҳое ки дар ҳудуди минтақа худро ба қайд мегиранд албатта як ёрии калон мерасонанд. дар айни ҳол дар минтақаи озоди иқтисодии 5 18 субъект ба қайд гирифта шудааст, ки бештари онҳо бо ташаббусу сармоягузории соҳибкорони хориҷӣ таъсис ёфтаанд. фазои озоди сармоягузорӣ, ҳамкориҳои мутақобилан судманд бо шарикони рушд ва шароиту имтиёзҳои пешбинӣ намудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имконият фароҳам овардааст, ки соҳибкорони ватанӣ ва хориҷӣ дар ин минтақаи озоди иқтисодӣ корхонаҳои саноатӣ бунёд намуда, истеҳсоли маҳсулоти ватаниро ба роҳ монанд. дар идома аз чунин корҳои созандагӣ дар самти пешрафти истеҳсолот ва бархурдор шудан аз дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи озоди иқтисодии 5 бо ҷалби сармоягузорон сохтмони боз як корхонаи нави калони саноатӣ оғоз гардид. тавре таъкид шуд, оянда дар ин корхонаи нав якчанд номгӯи обҳои ташнашикани воридот ивазкунанда ва ба содирот нигаронида шуда истеҳсол карда мешавад. барои дар муҳлати пешбинишуда бунёд ва ба истифода додани корхонаи мазкур аз ҷониби сармоягузорони ҷумҳурии исломии Афғонистон аллакай дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсолӣ ворид гардидааст. имрӯз боиси хушнудӣ аст, ки рӯз то рӯз муносибатҳои иқтисодӣ бо соҳибкорону сармоягузорони ҷумҳурии исломии Афғонистон тақвият ёфта истодааст. ҳоло дар минтақаи озоди иқтисодии 5-4 субъект, ки муассисонашон соҳибкорони афғон мебошанд, фаъолият доранд. хушбахтона имрӯз ҷамъияти дорои масъулиятиш мавдуди умеди сабз, ки сармоягузораш шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон Муҳаммад Муҳсин Амирӣ мебошад, ба ҳудуди минтақа таҷҳизотҳои истеҳсолӣ ворид намуд, ки дар муддати кӯтоҳ ба истеҳсолот оғоз менамояд. маъмурияти минтақа тасмим гирифтааст, ки ҳарчи бештар соҳибкорону сармоягузорони ватанию хориҷиро барои фаъолият ба ҳудуди минтақа ҷалб намуда, дар амалӣ гаштани стратегияи миллии саноатикунонии босуръати мамлакат саҳми худро гузорад. мавриди зикр аст, ки айни замон дар минтақаи озоди иқтисодии 5 17 субъект ба қайд гирифта шудааст, ки 10 субъекти он истеҳсолӣ, 3 субъект хизматрасонӣ ва 4 субъект тиҷоратӣ мебошад. соли сипаргардида ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти саноатии субъектҳои минтақаи озоди иқтисодӣ 26,4 миллион сомониро ташкил дода, ба маблағи 24,1 миллион сомонӣ маҳсулоти саноатӣ аз минтақа ба хориҷи кишвар содирот карда шудааст. شرکت امید سبز یک کارخانه بزرگ تولیدات مواد غذایی را می‌خواهد که در منطقه آزاد تجارتی 5 تأسیس کنند که امروز شما شاهد افتتاح سنگبنای اماراتش هستند. ما البته این کوشش و تلاش هم از طرف دولت جمهوری تاجیکستان و هم از طرف امارات اسلامی افغانستان به خاطر بهبود وضعیت اقتصادی بین دو کشور و همکاری‌های همه‌جانبه بین دو کشور تلاش‌های مثمر صورت گرفته و خوشبختانه نمونه مثالش هم یکی است که ما یک تاجر و سرمایه‌گذار افغانی امروز آمدیم یک سرمایه‌گذاری قابل ملاحظه را در جمهوری تاجیکستان انجام میدیم که هم به نفع کشور جمهوری تاجیکستان است هم به نفع کشور امارات اسلامی افغانستان.
таъмини раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар аз ҷумла барқарор намудани иқтидорҳои мавҷуда, бунёди корхонаҳои нави истеҳсолӣ ва дарёфти роҳҳои муосири рушди саноат метавонад асосан дар таъсиси ҷойҳои корӣ, таъмини талаботи бозори ватанӣ бо молу маҳсулоти хушсифат ва баланд гардидани ҳаҷми содирот ба хориҷи кишвар мусоидат намояд. Ба иттилои масъулин дар минтақаи озоди иқтисодии 5 айни замон фаъолияти корхонаи истеҳсоли металлопластик Тоҷикистон Тахор Пластик, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати логистикии истеҳсоли роҳи абрешими 5, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нерӯи нави 5, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди самти сабз, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди парки миллии саноатии Тоҷикистон 5 Леолин, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати технологии 5 Синъиё ва ширкати сармоягузории 5 Шентиян назаррас буда дар корхонаҳои мазкур истеҳсоли таҷҳизоти барқӣ, коркарди маҳсулоти нафтӣ, таҷҳизоти равшанидиҳанда, маҳсулоти керамикӣ, қуттиҳои пластикӣ, маҳсулоти шустушӯӣ ва дигар номгӯи маҳсулот ба роҳ монда шудааст, ки бештари он ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад. маъмурият бештар кӯшиш мекунад он сармоягузоронро, он соҳибкоронеро ба фаъолият дар минтақа ҷалб намояд, ки фаъолияти онҳо ба истеҳсоли молҳои саноатии воридоти ивазкунанда нигаронида шуда бошад. Субъектҳои минтақаи озоди иқтисодӣ мувофиқи кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба минтақаҳои озоди иқтисодӣ аз тамоми намуди андозҳо, ғайр аз ду намуди андоз аз шахсони воқеӣ, аз даромади шахсони воқеӣ ва андози иҷтимоӣ озод мебошанд. маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии 5 барои ҷалби ҳарчи бештари соҳибкорону сармоягузорон инфрасохтори лозимаро фароҳам оварда, дар ин доира сохтмони роҳ ва кашидани хатҳои об идома дорад. интизор меравад, ки дар сурати татбиқи ҳадафҳои пешгирифта, минтақаи озоди иқтисодии 5 ноҳияи ҷайҳун дар рушду пешрафти вазъи иқтисодии вилояти Хатлон, таъмини ҷойҳои нави корӣ ва афзоиши истеҳсоли маҳсулоти гуногун ва содироти он ба хориҷи кишвар нақши муассир хоҳад гузошт. Худойдоди Раҷаб, Абдуразоқи Раҳмон, Улуғбеки Карим барои барномаи ахбор.